салом алейкум бародарон, мардуми тоҷик. Ман мехоҳам ки як бизнесе барои шумо бародаро пешниҳод кунам. Мардуми ноҳия, яки қишлоқҳои бисёр хоҷагӣ яъне ноҳиёванд. Ҳамин бизнесҳое ки мегзара хишру одамое ҳастанд ки мақсад фаҳмишон дар ҳамин чизо намегиранд, фақат магазинда ҳаракат кесанд. ҳастаи сехи собун арзонай. Мақсад дар қишлоқ меравам хоҷагира агар таъмин кунӣ то қахада ём райони худа басай фоидаат нормалияй. Мақсад собунои расистки мегӯем, русӣ мегӯем. Чӣ хеле расистки 300 грамма ҳастай, 200 грамма 250, 180, ҳамаша ба як станок. Мақсад бароварда метавонед. Маҳсулотчам ёфтанаш осонай, аппаратчам арзонтарай. Номрора мегӯм 939 11 52 55 ватсапай наменависимаш. Баъд ҳасте бо дуюм бизнесиш сканер, копия. Вақти сканер боша, компютер боша, копия боша, аммо мақсад як рӯзда худат фоидааш ҳастай. Сурат мебарори сканер. Мақсад копия мекунӣ, ягон чӣ менависӣ, наздики мактабда бошӣ. И бизнес дар назари мардум наметавад, яке ай даромадҳои соз дорад. Бо ҳастай сеюм бизнесиш ҳастаи суратгирӣ ва камера дар ноҳия, дар қишлоқҳо. Мақсад ҳафтаиш бе тӯю маърака намемонӣ. Даромада нормале. Иди ягон одами магазиндор боша. Мақсад дар бари магазинша, дар дуруи магазинша ин кора ташкил кунад. Иншоалло ҳам миннатдор мешава, ҳам раҳмат мега, ҳам ҳамин чизора мақсад ҳамаша ман худам дорум. Барои савдоам дорум. ҳамин кора агар заниматсия кунанд, мақсад ҳар кумиша якта ё камерара баъд ё чизои чира мешава. Беғарзи собун, заводи собун, мақсад фериям аст, сехҳои фериям аст. Ҳай камерашам нормалияй. Бо чи ай? И сеюм савдош буд. Ҳай чорумаш калчаву хеле чизои мақсад аппаратоша ма дорум. Дар магазинои гирдуванад ё магазини хитабуфрӯшӣ духовкашай. Мақсад ранги чакдонӣ мепазад, даравда мепазад. Дар духовка ҳамаи кора карда метавонӣ. Мақсад барои магазини хита торт карда метавонӣ, прайне карда метавонӣ, калча карда метавонӣ. Зиёдтӣ мекунада. Ҳамин чизо ҳаста, рецептбошам дорум. Баъд бо чӣ дорем? Холодильникҳои домашнӣ дорем. Холодильникҳои российский ба нархи арзон дорем. Мақсад кадомида маъқул шава, суратҳоро аввал роӣ мекунем. Маъқул шава, то дари хонаша равон мекунем. Нархнавош агар тоғри бигирад, российскиян, мақсад китайскию дигар чизо нестай. Витринаҳо барои магазин ҳастай. Холодильникҳои витринагӣ қиматтараканд, дар корам нестанд. Вора ма пешниҳодам намекунам. Ин холодильникҳо арзонай. Морозилникам. Бо морозилникам ҳастай намондем суратҳошонам. Мақсад бародарон номери телефонама бинависам, ютуб ё тикток удалид мекунад. Фақат ватсапай +992 939 11 52 55 ватсапай бинависен, ҳатман ҷавоб медам. Касоне ки бо ягон саволам дошта бошам, комментарияда бинависад. Номрора дар комментария мемонам. Занг бизанем бародаро бепарво. Иншоалло агар ҳамин корора бикунед, миннатдор мешавем. Бо раҳматам мегӯем. Подписатсия, лайка фаромӯш накунед. Зинда бошед.